дар ҷамъоват муовини аввали раиси вилоят Салимзода Амонулло Файзло, муовини сардори агентии беҳдошти замин ва обёрӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Олим Сафарзода, раисони идораҳои беҳдошти замин ва обёрии шаҳру ноҳияҳо, роҳбарони ассотсиатсияи истифодабарандагони оби шаҳру ноҳияҳо ва дигар масъулони соҳа иштирок доштанд. Дар оғоз гуфта шуд, ки вилояти Хатлон аз вилоятҳои калонтарини ҷумҳурӣ маҳсуб ёфта, қисми зиёди талаботи сокинони ҷумҳуриро бо маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ маҳз кишоварзони вилояти Хатлон таъмин мекунанд. ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои сарвари давлат дар самти истифодаи оқилонаву самараноки замин, гирифтани ду ва зиёда ҳосил аз заминҳои дар ихтиёр дошта, кишоварзони шаҳру ноҳияҳои вилоят таҷрибаҳои андӯхтару васеъ ба роҳ монда, ба дастовардҳои арзанда ноил мегарданд. Ногуфта намонад, ки дар истеҳсоли маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ таъмини босифати оби полезӣ саҳми кормандони соҳаи обрасонӣ бахусус ассотсиатсияи истифодабарандагони оби шаҳру ноҳияҳо назаррас аст. дар баромади таҳлилии муовини аввали раиси вилоят Салимзода Амонулло Файзло қайд гардид, ки новобаста аз мушкилоти ҷойдошта ҳанӯз ҳам дар сатҳи шаҳру ноҳияҳо дар соҳаи таъминоти об хизматрасониҳо ба хоҷагидорон шахсони тасодуфӣ фаъолият доранд. маҳз бетафовутӣ миёни роҳбарон ва зердастони онҳост, ки қарзи ҳаққи истифодабарандагони об рӯ ба афзоиш дорад. бо дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурӣ бахусус сарвари давлат, қарздорӣ ба маблағи 486 миллион сомонӣ аз дӯши кормандони соҳа бардошта шуд, вале давоми 4 моҳи соли равон 8 миллион сомонӣ аз ҳаққи истифодабарандагон махсусан дар манзилҳое ки тариқи пойгоҳҳои обкашӣ обёрӣ мешаванд ҷамъоварӣ нашудааст, ки ин мавзӯъ мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятро нигарон кардааст. яке аз роҳҳое ки фаъолияти соҳаро хубтар ба танзим медарорад, ин шартномабандӣ миёни ассотсиатсияҳои истифодабарандагони об бо хоҷагиҳои деҳқонии шаҳру ноҳияҳо мебошад. дар ин самт низ аксарияти шаҳру ноҳияҳои вилоят ба фориғболӣ роҳ доданд, ки муовини раиси вилоят баҳри рафъи ин ҳолат ба онҳо дастуру супоришҳо дод. дар охири ҷамъоват муовини аввали раиси вилоят аз кормандони соҳаи обёрӣ, масъулини идораҳои беҳдошти замин ва обёрии шаҳру ноҳияҳо, ассотсиатсияҳои истифодабарандагони оби минтақаи бохтар ва масъулин даъват ба амал овард, ки дар иҷрои вазифаҳои ба зимма дошта бахусус ҷамъоварии ҳаққи истифодабарии барқ ва об ба саҳлангорӣ роҳ надиҳанд. бо бурдани корҳои фаҳмондадиҳӣ миёни хоҷагидорону дигар истифодабарандагони об метавон ба натиҷаҳои назаррас ноил гардид. Мамадшариф Нуралиев, Дилшод Холов, Ҷамшед Қурбон, Шаҳри Бохтар, Ахбор.